духтаракҳо созед нағзе саломатиётон хубай. Ана борои новинка омад. Глянцеви ипеко. Каседа дар кора биёен. Бозори Корвон тарафи Тилло бозор 7 дарвоза подвал. Дим қатор. Ма рақамҳои савдогарам мемонам дар рӯи экран. Марамат касе ки омадаи пеш диданияй биёен. Ина глянцҳои новинка омадагиай. Нархшон 400 сомонай. Бо ай пеш биёен бо арзон меша духтаро. Ана ира бинен. Чихе хушрӯ. Рангакошон беҳтарин ранго омадагиай. Мана бирӯзовӣ. Ана зардш омадагиай. Медонам ки зарда мепирсен. На сангошон. Ина хичон духтаро. Касе ки доставка мехоҳа, доставкаям дорем. Чӣ тавре ки гуфтам. Анаиш 5 сангая диден. Инам ҳамин хел. Ҳозирашта ҳамин хелай нархош. Ана ино бошад духтаро ази бормон. Ана мин ранго мондагиай тамом рӯзои наздик бо мебиёя ҳамаи рангош. Ҳозир якта ба якта нишон метим ки чӣ бор мондагиай. Мана глянцеви ипек. Диден чихе рангакои хушрӯш мондагиай. Метавонен ки дархост кунен, доставка мекунем ё ки хоҳен биёен ай пеш бинен. Мана ҳамин ранга мепирсдан духтаро. Якта бромадай ай ранг. Медонед пудрови цветай. Ана ба кирпични. Кирпични ҳозир мода шидагиай. Духтаракое ки амихе кирпични кофтаги биден биёен ҳастай. Наличи дорем. Ана баъдан духтаро ма мехом шумода неглоша нишонитим. Ай дидонай. Марамат каседа дар кор бошад дидонаш мондагиай. Айнаи сирхбод дорем. Ази ҳастай ҳозирашда. Бирӯзовӣ дорем. Ҳамино ҳамаш глянски ипек. Ипеки глянцеви хулоса. Нархшон 400 сомон бо арзон мешава. Ана баъдан бо ҳастаи ҷада ипекои маслини. Маслини ипек духтаро и сабукак мешава. Мана хича партофта миста сабук мешава. Мана бинен печи хол мешава пушида. Духтаро бисёр вақте ма сабук мегум менависанд ки инора чӣ хол кати мепушид. Не духтаро ғафса кани хелишда. Фақат ки аз ино назар ба ино ин камакак сабуктаракай. Мана диден ино 350 сомон. Марамад иям чиқа рангои хушрӯ дора. Рангоша бинен. Барои арӯсако касе ки харидани буд. Марамад духтаро в наличи ҳамаш ҳастай. Метавонен омада ай пеш бо бинен. Диден чихе хушрӯ ба жасмино омадагиай. И жасминорам як видео мекунам то набинен хай духтаро. Каседа ки дар кор боша. Ранги шифон помбахтан ино лекин резинкан камакак медава. Аз инам чандта ранг астай. Фиолетови, ина балотови баъдан бо ҳаста на ин расветко. Мана сиёҳ, анаи бирӯзовӣ. Мана сирхша бинен чихе хушрӯ. Хулоса дараҷа ду намуд гилай расветкошунам ҳар хелаян. Баъд иҷада бо дорем ипекои 900 сомон. На то ҳамиҷара 900 сомонай ипекои тоза оригинали фасони бадаш. Мана аҷоиб бод хушрӯ. Ине диташ бошад духтарако нархшон 700 сомон. Мана агар хоҳен ази қиматиё дорем. Баъд яктай дига 900 сомона айнаи омадагиай. хе хушрӯ кушоен. Мана ира бинен чихе хушрӯай 900 сомонаи фасони бадаш. Бозори Корвон духтаро тарафи Тилло бозор 7 дарвоза подвал дим қатор. Марамат биёен бо ай пеш бинен.